салом дӯстон, дирӯз дар Сантьяго Бернабеу барои Реал Мадрид ва мухлисони содиқи ӯ фоҷиа рух дод. дар бозии даври чорум Лигаи Чемпионҳо дастаи шоҳона аз Милан бо ҳисоби 1-3 шикасти дарднок гирифт ки ин дуввумин зарбаи бузурги пайдарпай пас аз шикаст аз Барселона дар Эл Классико гардид. бозӣ бо фаъолии ҳарду даста оғоз шуд ва Реал зуд гол ба дарвозааш сар дод ки муаллифаш Малик Тияв гардид. Винисиус ҳисобро аз зарбаи 11 метра тавонист баробар кунад, аммо хурсандии онҳо дер давом накард. хатогиҳо ва ноустувории мадридиҳо ба Марата ва Райдерс имкон дод ки дарвозаи Лунинро ду маротибаи дигар рахна кунанд. дар зери садои трибунаҳои ноумедшуда мизбонон кӯшиш мекарданд ки бозиро наҷот диҳанд, аммо бахти онҳо он шаб баландӣ накард. Милан пирӯзиро аз Мадрид ба таври шоиста бурд ва Реалро дар сояи танқидҳо гузошт. барои даста ва мухлисони он ин шикаст саҳифаи талқи мавсим гардид ки муборизаи онҳоро барои тахтҳои мусобиқаҳои аврупоӣ зери шубҳа мебарад. имрӯз ба реаксияи бозингарони калидии ҳарду даста оид ба натиҷаи бозӣ менигарем. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. шоми имрӯз дастаи дигари Испания Барселонае ки таҳти роҳбарии Флик ба машинаи голзанӣ табдил ёфтааст, бозии худро дар Лигаи Чемпионҳо доир мекунад. каталониҳо дар сафар бо Сирвена Звезда барои 3 имтиёз рақобат мекунанд ва барои ҷойгир шудан дар болоҷои ҷадвали мусобиқа талош хоҳанд кард. шумо метавонед дастаи худро бо 1x дастгирӣ намуда ҳамзамон фоидаи пулӣ ба даст оред. он ҷо регистратсия осон аст ва пардохт бо ҳама гуна восита дастрас мебошад. барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди таҷфут пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. мо бояд ҳам дифоъ ва ҳам ҳамларо беҳтар кунем. ин кори дастаҷамъӣ аст. ин аст он чизе ки мо бояд дар он диққат диҳем. мо якҷо аз ин мегузарем ва корро идома медиҳем. ин роҳи тӯлонӣ аст, аммо мо аз мухлисон қарздор ҳастем. бозӣ бо Ливерпул дар Энфилд ҳар як бозӣ мисли финал мешавад. мо мехоҳем ки бозиҳои боқимондаро бо ғалаба ҷамъбаст кунем. ҷойи нигаронӣ аст, зеро дар бозиҳои охир даста бозии хуб нишон намедиҳад. мо мушкилӣ надорем, бояд барои ислоҳи ҳолат кор кунем. гап сари он аст ки мо бад дифоъ мекунем. даста ба қадри кофӣ омода нест. мо бояд бештар мустаҳкам ва бо тартиб бошем. Валверде 100% омода набуд, дар пушташ нороҳатӣ дошт. дирӯз ӯ ба таври муқаррарӣ машқ кард, аммо дар нимаи аввал дардро ҳис кард ва мо ба хулосае омадем ки ӯро иваз кунем. ҳолати кунунии мо мушкилии инфиродӣ нест, балки масъалаи гурӯҳӣ мебошад. акнун бояд бархезем, мубориза барем ва дар бозиҳои оянда ғолиб шавем. ман фикр мекунам ки мо барои он пирӯз шудем ки бозингарон ҷуръат доштанд ки ин ҷо бидуни тарсу ҳарос бозӣ кунанд. мо ба бозӣ омодагӣ мегирифтем ва нақша доштем ки тӯбро идора кунем. дар нимаи аввал мо бартарии муҳим ба даст овардем. дар қисми дуюм мо қавитар шудем. мо ин ғалабаро на танҳо барои 3 тӯпи задашуда, балки барои бозӣ бо сифат низ ба даст овардем. дар ҷомҳои аврупоӣ соҳиби ташаббус ва назорати тӯб шудан муҳим аст. имрӯз мо нишон додем ки дастаҳои итолиёвӣ на танҳо дифоъ карда метавонанд. мо бояд кӯшиш кунем ки аз ин ҳам бештар рушд кунем. ду шикасти охирин зарбаи сахт шуданд. мо бояд дуруст мушкилиро фаҳмем ва зуд вокуниш нишон диҳем. даста бояд ба самти дуруст баргардад. ман намебинам ки утоқи либосивазкунӣ асабонӣ бошад. мутаассифона дар футбол рӯзҳои душвор ва рӯзҳои сахт низ ҳастанд. мо дарк мекунем ки Реал Мадрид ҳастем ва бояд ҳамеша пирӯз шавем. ҳеҷ баҳонае надорем. чӣ хеле ки худи бозингарони Реал иқрор мешаванд, даста мушкилӣ надоштааст, вале натиҷа тавре намеравад ки мухлисон интизораш ҳастанд. ба фикри шумо чӣ сабаби асосии нокомиҳои Реал Мадрид гашта истодааст? ҳатман дар комментария фикратонро қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом, хайр дӯстон.